Ассалому алейкум ба ҳама нафарҳое ки канали моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар карда аймӯ билет мехаред. Ҳаматонда ҳурмат, раҳмат боше ҳама вақт. Чхеле ки дидестен аэропорти Кулобда қарор дорем, чхеле ки ваъда дода будем ки ҳаракат мекунем ки дар ҳамаи аэропортҳои Тоҷикистон видео кунем, што ки ай вазъияташ шуморо хабардор кунем. Ва рости бисёри бародаро барои вазъият мепурса. Ина хидм ай омадагим ай 6 рӯз шид. Мисол аэропорти Душанбеда фуромадам, бо хела Душанбеда гаштам, бо ина Кулобам омадем. Ягон кас ягон чи напурсид, яке ихе бигирем документи я бачага дормон, но ягон кас ягон чи напурсида. Ва баъдан барои Кулоб ки хидм якам бора омадам Кулоб, ҳама аэропорташ ҳам хидаш беҳтарин боду ҳавошам ҳама тарафа 100%, ҳама нафарҳое ки ай Кулобай ҳурмат ҳаматонда. ва ба фикрам ки вақте да омадем ки на раиси парвозе, на раиси мефомадагио барои ки одамам нестай. Но аэропорти Тихи ранги, аэропорти Жуковский на проверка дигаш ягон чи не 100% бигем ҳамаш беҳтарин. Ва нафарҳое ки билет гиран ном Кунжда номерома мемонам 5693 ки бародароман дар Москва авиакасо ки ҳамиқа ай вақте ки видео мекунем билет мегирем бародарода, шукри Аллоҳ ягон ташта проблема нашидай ва парвоз кардестиян. Инҷа бисёри бародаро моро савол метиҳанд ки мисол хидм дар Тоҷикистонум ҳастанд бародарое ки провожат кунанд, ҳастанд одамҳое ки мисол ҳозир барои Турсия, Армения, Азербайҷан ё ки дигаву дигаш тест спордан дар кора намефаҳманд. Унҷа ҳастанд бародарҳое ки мисол ёрдам кунанд. Агар ки нафаҳме WhatsApp ё ки номрое ки мемонум занг мезанед, иншаллоҳ номрошона метиҳанд ё ки номрои шуморо давом метиҳанд, иншаллоҳ ки дастгирӣ мекунанд, нашуд иш беташвиш. Ва ай Тоҷикистон омадан Somon Air, Урал, Ютер тест дар кор нестай. Хела видео монда гуфтем, бо як бор дига ҳам хабардор мекунем. Бо мешава саволҳотон дар комментариҳо ҳаракат мекунем, ҳозир аэропортода видео кунем, ҳаракат мекунем ки комментариҳо саволҳои шуморам мисол ба назар гирифтагем, иншаллоҳ ки ҷавоб мегардонем. Ва Мадина дар бораи нархи навои билет пурра маълумот метиҳад. Ногуфта намона ки нархҳое ки қиматай во дастрошния, нархҳое ки арзонан охири моҳдай. Ва нархҳое ки мега мисол ишам ба назар бигирем ки арзон ё қимат шиданаш мумкин ай билет ҳар дақиқа алиш мешава. Мешава ҳолате ки арзон мешава ҳолате ки қимат мешава. Вақте ки телефон мекунед ишам бар назар бигирен боше. Ва салому алейкум. Ассалому алейкум. Москва Кулоб аз 6700 ҳамаи чилоҳо. Москва Душанбе аз 6600 то 11300. Москва Худжанд аз 9000 то 11700. Москва Бохтар 7500 ҳамаи числоҳо. Кулоб Москва аз 20500 то 24800. Душанбе Москва аз 20700 то 27700. Худжанд Москва аз 19600 то 26000 аст. Бохтар Москва аз 19300 то 29600 рубл. ва бале рубл қатъи дар назар доштем ва иншаллоҳ ҳаракат кардастем ки иҷадам авиакасса ё шинос пайдо кунем ё ки ягон хай точкаро мебинем, штобе ки иҷарам сомони қатъи гирифтатонем ва баъдан ҳаракат мекунем ки нархи сомони қатъирам барои шумо маълумот диҳем. ва барои нафарҳое ки тамошо мекунанд, мардуме ки бисёр дар ғарибия тамошомон мекунад, чӣ гуфтанӣ? Биёянд Тоҷикистон ё ки не? Чӣ хела кор кунанд, зиндагишона бинанд, баъд метавонанд биёянд оила создават кунанд. ҳамаш дар паноҳи Аллоҳ бошанд. Да. тамоми чин боше ҳаматон гапа зиёд намекунем. ҳама вақт дар паноҳи Аллоҳ боше.